Салом дӯстон, имрӯза навори ман яке аз ресторанҳои машҳуртарини Корея дар бораи шабу бист, яъне шабу шаб мебошад. Дар ин ҷа ҳар як одам барои худаш суммаи определёне доранд, месупоранд ва дар менюҳо чизе ки ҳаст, ранги буфет истифода бурда метавонанд. Аввалин менюашон дар инҷа гӯшти гов ҳаста, ине хеле копчаода мебиёранд. Баъд аз он мисол дар як табақ мехоҳен яхела, мехоҳен ду намуд карда шӯрбо, яъне суп мебиёранд. Дар болои суп шумо чӣ қадаре ки мисол сабзавот мехоҳен, чӣ қадар алафо мехоҳен, ёки чӣ қадаре ки мисол чӣ мегӯянд, чӣ қадаре ки гӯшт мехоҳен дохта ранги шӯрбо хӯрда метавонен. Ин навор дар рӯзи зодрӯзи духтари ман гирифта шудааст. Дерам ки боша хостум дар Инстаграм, дар ТикТоки худам партов мунам, барое ки калон шавад духтарам бидона ки рӯзи зодрӯзош дар байни оилаи мо чӣ қадар хушрӯ мегзарад. Духтари ман ҳозир 2 сола шуд. Ай хов навхестаги камтар инҷиқ кардеста иҷада бовар мекунен, ями ресторана мада главни менюш ай пӯсти моҳӣ хӯрокҳои тайёр мекунанд, ганда ба мазза. Баъд мурғ чикен тайёр мекунанд, беҳад ба мазза мада маъқулай. Барои ҳамин хуштумонам и қайсингилам хостанд ки мо гӯшти хук намехӯрем, дар ҳамиҷа рӯзмона бигзаронем. Дар инҷа главни менюшта гӯштам ки бошад, дига мисол маҳсулотое ҳаста, паста ҳаста, ёки поккумпап мегӯянд, яъне авқотои биринҷа, ёки чӣ десерте ки шумо да маъқулай меваги мехоҳед, ҳама чӣ дар ҳамиҷа қарор дорад. То ай мороженик сар карда, то кофеҳое ки дар беруно қиматай, дар ҳамиҷа бепуланд. Дар байни ҳамун суммае ки шумо метиҳен ҳаста. Суммаи кореягӣ кати ҳар як одам 25 000 вуни метиҳанд. Ба суммаи тоҷикии мо ба фикри ман 220 сомон ёки 240 сомон мешавад. Аниқ намедонам дӯсто. Если что агар хатогӣ бошад, мехостум ки хатогиша наковен. Аниқ суммара намедонам. И гӯшти мурғ бод, чикенош. Духтари ма оз бенастрина, ҳай вақте ки торти худаш мебиёд, ба дига хел меша настринаш. Дар аввал падари моро фреб кард. То рафтани ресторана гуфт ки раҳбара тортча мегирем, баъд ҳамуҷода мебарем, ҳамуҷода мегирем ва гирёниш карда бозӣ мекунем. Ва вақте ки мо рафтем ресторан расидем, дидем торт нестай. Ба пурсидем ки чӣ ба торт наоварден? Гуфт ки торта чикор мекунем барои кӯдаки майда. ҳамқа бенастрина будум, ҳамқаям ки боша кӯдак ма хостум ки дилбардориш кунам, сурат гирифтем, бозӣ кардем дар оҷа. Вақтмона хелак беҳад хушрӯ гузарондем дӯсто. Дал шиша метонен ва навор ҳам хел просто так ба овозӣ тамошо кунен. Хостам ки шумо дар бораи ресторанаш бифаҳмен, и дар бораи чӣ мегӯянд фарҳангҳои Кореяро бифаҳмен. Если что видеоҳои ман маъқул шавад дӯсто, лайк, подписатсия и комментарияҳоро ҳеҷ вақт напартофта бизанениш, бинависонениш, маям хурсанд мешам. 우와 깔 있네 깔. 뭐야 이게? 하이나 보여줘봐. 엄마 보여줘봐. 2살 됐어. 이게 뭔데? 와 해피 보여지. 하이 좋아? 기뻤어 많이? 하이나 많이 기뻤어? 이렇게 딱 맞춰서 하는 거야 동영상. 아이고. 빨리 해. 천천히 불러. 아니 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 어이구 때리네. 오 어이치야. 먹을까? 쟤도 그 인내 단계가 좀
헷갈리잖아. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 언니 호흡인데. 세게. 침만 나오는데. 잘했어. 잘라 이제 열어. 잘라. 그리고 야, 그거는 누가 죽는 거 아니야? 사윤이 그 몇 살이야? 자 자르세요. 자르세요. 얘 생일이랑 가빈이 생일은 까먹지도 않는다. 얘는 근데 가빈이는 오빠 핸드폰 뒷번호거든. 내일이야. 그러니까 모레구나. 월요일이잖아. 그러니까 가빈이는 생일을 까먹을 수가 없고 얘는 토요일이랑 어디를 똑같아. 얘는 까먹을 것 같아 맨날. 할머니 제사 때 저기 얘는 맨날 까먹는다고 생일을. 제사 때 있잖아. 초남이 내려오래 같이 해 먹자고. 남친. 아구 전 네가 할 거야? Quay Что кадоми зодрӯз мегзара ин ҳамиҷа ҷои хуб буде. Шабу бистай ина инҷода селфи дорад. Салат палат ҳама чӣ гирифта метонен. Пушти ёда ина об ҳастай, ҳама чӣ напитка папитка ҳастай. Ина инҷода кофе капучино ҳастай. Иш морожникай. Мороженое дохтестан ко? Инҷа соусошай. И напитка дорад. Нехел десерта уже тамом шудаги ҷада. Чанд намуд чизо дорад. Инҷа меваҳошай. Баъд уҷа салатико. Инҷа кофе, об, обычный газировка. Инҷа дем газировка и кофе дорад. На дарбулои мороженик ва дохтеста. Кофе. Инҷа бошад мороженое метиҳад. 엄마 들어왔어? Odam бисёр дорам, беҳад бисёр одам шуд. Инҷа. Анам хел карда дӯсто, зодрӯзи дафтарчаи манам тамом шуд ва мо ба хурсандӣ хона рафтем. ҳаматон дар раҳмат барои тамошо кардагитон. Умедворам, ки ба шумо манзур шуд. Ман беҳад шуморо дӯст медорам. Назмонед, худатон эҳтиёт кунед.